лайк ва абуна шуданро дар канали SM Шарипов фаромӯш накунед ва фикратона ҳатман нависед. баста шидани сайтҳо, монеа барои ворид шудан, дастнорас будани сомона ва приложенияҳо. Албаттаки бисёриҳо раъи асабонӣ кардагия ва монеаи кору зиндагии ӯ мешавад дар ҳаёт. Дар чунин замона бе интернет одам ба мисли хича ҳис мекунад ки дар асри сангӣ зиндагӣ кардаиста бошад. Лекин роҳ ҳаст. Танҳо метавонед ки бо ссилка дар комментария буда VPN-и моро скачат кунед, аз тамоми мушкилиҳо озод шавед. Мушкилӣ барои дастрасӣ бо YouTube ва дигар сайтҳо доред ё ки суръати коришон паст аст? Мушкили ты баъди ба даст овардан ин VPN бартараф мешавад. Бо ин VPN амон бо замон қадамон. Ссилка дар якум комментария закрепичтеги. Просто ма казёли хубам. ҳодисае ки мо имрӯз дар бораш гап мезанем рух додагиа дар яке аз шаҳрҳои бехатартарини Амрико ки барои муқоиса дар 10 соли охири пеш аз ин ҷиноят танҳо 5 куштор рух додагиа. Лекин ин кушторе ки имрӯз дар бораш хоҳем гап зад аз дигарҳо фарқи хеле ҳам калон дорад. ҳамада салом дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо муаллифи ин канал Муҳаммад Шарипов. Рубрикаи писандидаи шумо криминални расследованияҳо. Чойтон аз ҳафтаиш кунед лимонаш фаромӯш шидагӣ набоша. Баъд як хабари кӯтоҳ давом метиҳем. агар ки муҳлати регистратсияи шумо ба поён расидагӣ бошад, бо роҳи осон ба хоси алло бехатар ва бедепорт рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед аз тамоми шаҳрҳои Русия дар муддати 24 соат тавассути самолёт шуморо ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Чаридем омадем самолёт қати намияка гирифона. Рафтем границаро ба хубӣ гузаштем бе ягон проблема. Азо раҳмат. Чипта ба ҳар ду тараф дар боло ин ронандаҳои бо таҷрибаи таксиҳое ки ба шахсҳои беҳуҷҷат дар сарҳад кӯмак мекунанд. ҳамчунин бо тавассути ин рақамҳо шумо метавонед ки чиптаҳои ҳавопаймо ва ё ки роҳи оҳан ба тамоми ҷаҳон бо нархи дастрас ба даст биёред. рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кунед. вале бисёриҳо дархост кардастанд дар комментҳо ки барномаҳо дер мебарояд. бардоро як роҳ ҳастае ки баромадани барномаҳоро шумо хитон зудтар кунед, яъне ки лайк мондана фаромӯш накунед. барномаи Эпштейна дуюм қисмшам ман сабт кардагӣ будам ҳамун замоне ки якум қисмаш сабт шудагӣ буд, лекин набаровардам шуд ба хотири оне ки дастгирӣ набуд. лайк шумо барои ман сум наметиҳад бародаро. ба ман онира мефаҳмонад ки ҳаракате ки ман мекунам ба шумо писанд ҳаст ва ё ин ки не. комментҳои хубе ки навишта шудагиа, дастгириҳое ки тавассути комментҳо кардагиянд аз шумораи лайкода зиёданд. ман фикр мекунам ки бештар мардум фаромӯш мекунанд. лекин ин муҳим аст. ҳодиса шурӯъ мешавад дар як шаҳраки хурд бо номи Снелвил дар штати Ҷорҷияи Амрико. 26 апрели соли 2009 ба полисии ин минтақа занги телефонӣ мешавад. полиси Снелвил дар ҷоя шахс мегӯяд ки дар назди фурӯшгоҳ бо суроғаи 124 ӯ мегӯянд ки касеро паронданд ва ӯ кӯдак дорад дар мошин. ҳамаи тирезаҳо бошад дар мошин маҳкаманд. дар мошин кӯдак аст? бале, дар мошин кӯдак ай. яъне ки дар ин занги телефонӣ гуфта мешавад ки як зана дар назди фурӯшгоҳ паронданд. вақте ки полис ба ҷои гуфташуда ҳозир мешавад, дар аслам ӯ чунин манзараро мебинанд. зан дар назди мошин бо тамғаи Кадиллак афтидагӣ буд ва атрофи сараш пур аз хун. албатта ки дар чунин шароит ӯ зинда набуд. ҳамчунин дар дохили мошини ӯ буд кӯдаки 18 моҳа. ва албатта қайд кардан дар коре ки хушбахтона ба кӯдак осебе нарасониданд. барнома ҳамин гуна барномае ҳастае ки дар ин ҷа маҳз таҳқиқот меравад ва бисёриҳо дӯст медоранд ин барномаро маҳз аз ҳамин хотираш. лекин ма баъзе вақто маҳз дар ҳамин барнома мебинем чунин комментариёҳо ба мисли оне ки сари масъала гапза чӣ аз ин тараф ба он тараф мекашӣ мебариш. бародаро, ин ахбор нест. ахбор аз ин барнома фарқ дорад. ин ҳам одамое мефаҳманд ки чунин барномаҳои пурпештоба нағз мебинанд. шумо шахсое бошед ки ахбор мехоҳед тамошо кардан, маҳз мавзӯи ахбориш то ҳамин нуқтара буд. шумо да хайр, аллоҳ нигаҳбонтон бошад. фаҳмидем ки як занака куштанд. тамом. ин шуд ахбор. ана барои дӯстоне ки дар асл мухлиси ин барнома ҳастанд, шумо да боша давом метиҳем. ва барои давоми ҳалли ин масъаларо ёфтан мо бояд бифаҳмем ки ин зан кӣ буд, чӣ гуна ӯ дар ин истгоҳ қарор гирифт ва чӣ алоқамандӣ дорад бо ӯ кӯдаке ки дар дохили мошин буд. шахси ба қатл расонидаашудагӣ ном дошт Хезер Струб. ба дунё омадагии соли 1984. ӯ дар оилаи ду омӯзгор ба дунё меояд ва бародари хурдӣ дошт ки барои ӯ ҳамчун нигаҳбон буд ҳамеша. мумкин аст дар хурдӣ бародараш сабаб шудагӣ бошад ки дар вақти ба воя расиданаш ӯ дӯст медошт ки бештар вақти худша бо кӯдакҳо бигзаронад, яъне ки
бо нигаҳубин кардани унҳо. Ва ҳамин тариқ бисёр вақтҳо ҳатто ҳамсояҳое ки вақти холигӣ кам доштанд, кӯдакони худшона бо ин мемонданд барои нигаҳубин кардан. ҳамчунин духтар масеҳӣ буд ва ба церкв мерафт, ки дар ҳамон ҷо дар синни 18 солагиш вомехра як ҷавона бо номи Стивен Струб. фикр мекунӣ чунин ҷойҳо одамо бояд барои тоату ибодат бираванд ё шиносшавӣ мераванд? Ин масҷид набуд, бародаро, церкв буд. хитон бифаҳмед. натиҷаи ин вохӯрии Стивен Хейзер бо ишқу сабзӣ мубаддал мегардад, ки баъдан оварда ба хонадорӣ мерасонад. баъди анҷоми хониш Хейзер мағозаи гулфурӯшии худша мекушояд, ки дар ин кор аз ҷиҳати молиявӣ волидайнаш кӯмак мекарданд. аз Стивен боша шавҳараш барои бурда расонидани борҳо кӯмак мекард. баъди 3 соли хонадорӣ, соли 2007 дар ин оилаи ҷавон фарзанд, яъне ки писар ба дунё меояд, ки ӯро ном мегузоранд Карсон. бале дар ин ҳолат фикр мекунед, ки хеле ҳам вохӯрии бобарор, ки дар церкв вохӯрданд, баъдан хонадор шуданд, фарзанддор шуданд, зиндагии ояндашон ҳам ширин мегзарад. лекин не, баъди якчанд моҳи таваллуд шудани фарзандшон, Хейзер мефаҳмад, ки шавҳараш, яъне ки Стивен ба чап мерафта кам-кам. Поверните налево. бо он нигоҳ накарда, ки ошкор шудани ин сир сабаби нороҳатии Хейзер мешавад, ӯ ҳаракат мекард, ки шавҳараш бубахшад, то ин ки зиндагишон вайрон нашавад. лекин дар инҷа боз чизи дигари хеле ҳам бад барои Хейзер рух медиҳад, яъне ки шавҳараш розӣ набуд барои давом додани зиндагӣ бо Хейзер. ӯ интихоб мекунад зане, ки дар тарафи чап буд. албатта ки дар натиҷа Хейзер маҷбур мешавад, ки бо ин талаботи шавҳараш розӣ шавад ва чунин кор муддати хеле ҳам дароз давом мекунад, бародаро, ки дар натиҷаи ҳамаи ин ӯ ҳарда ба хулосае меоянд, ки муваққатӣ фарзандшон назди зан монад. аз Стивен боша мувофиқи ин созишномаи оилавӣ метонист, ки ҳар дуюм рӯзҳои истироҳатӣ омада фарзандша ба назди худаш барад. албатта ки лаҳзаҳои аввали ҷудо шудан ҳолати Хейзер хеле ҳам бад буд, лекин оҳиста-оҳиста ҳаракат мекунад одат карданда, ки дар ин кор ба ӯ кӯмак мекунад мағозаи гулфурӯшиш, фарзандаш ва албатта ки дӯстписари нав пайдо мекунад бо номи Майк, ки хушбахтона барои ӯ бо фарзандаш хуб буд. акнун дар ин ҳолат ҳамешава фикр кунӣ, ки боз шаби сиёҳи ин зан поёнаш сафед шуда истай, лекин мутаассифона боз як абри сиёҳи дигаре болои ӯ меояд, ки сафед шиданша дига ӯ ба фикрам ки намебинад. 26 апрели соли 2009 ин рӯз якшанбе буд, яъне ки имрӯз бояд ки Хейзер фарзанди худша аз назди шавҳараш пас мегирифт. Хейзер бо Стивен маслиҳат мекунад, ки барои фарзанда пасгардондан вомехранд дар истгоҳи мағоза ва ҳамин корам рух медиҳад. тақрибан соати 6 Стивен истгоҳи мағоза омада фарзандша ба модараш месупорад, яъне ки ба Хейзер, ва ҳамун замон истгоҳи мағозара бо минивени сабзи худаш тарк мекунад. Хейзер боша дар ин вақт кӯдака дар нишастгоҳи қафои мошини худаш бо маркаи Кадиллаки сурх мешинонад ва якчанд муддат банд буд бо ҷобаҷо кардани ашёҳои дохили мошин, ки ҳамин лаҳза назди мошин рост мешава як шахс. албатта ки ин шахс Хейзера сахт метарсонад ва ӯ давида дарҳои қафои мошина мебандад ва ҳаракат мекунад, ки ба назди дари ронанда биёяд ва нишаста аз ин ҷо фарор кунад. лекин дар ин лаҳза ин мард назди роҳи ӯ мешавад барои ворид шудан ба мошин. дар натиҷа Хейзер ба кӯмак ҷиғ мезанад ва ин шахс яроқша бароварда ба тарафи Хейзер тирхолӣ мекунад. бадани зиндаи Хейзер, ки аллакай дар ин лаҳза ба ҷасад мубаддал гаштагӣ буд, ба замин меафтад. ҷинояткор боша ҷои ҳодисаро тарк мекунад. дар ин ҳолат мумкин аст, ки бисёриҳои шуморо ба ҳайрат биёра нотарсии худи ҷинояткор. яъне чӣ гуна нотарсӣ? чӣ гунае ки гуфтам, Хейзер маслиҳат мекунанд бо Стивен, ки дар истгоҳи назди мағоза вомехӯранд ва чунин ҷора Хейзер тасодуф интихоб кардагӣ набуд. маҳз барои бехатарии худаш, ки ҷое ҳастае, ки пур аз дурбинҳо ва шоҳидҳоанд. шавҳари ӯ наметавонад, ки ба ӯ ягон осебе бирасонад. аз ҳамин хотир чунин ҷорае Хейзер интихоб мекунад. лекин фикр кунед, ки маҳз дар чунин ҷо ӯро ба қатл мерасонанд. албатта ки ин ҳодиса шоҳид дошт ва яке аз шоҳидҳо бо пулис занг мезанад, ки дар аввали барнома шумо шунавиден. миёни рух додани ҳодиса ва ҳузури пулис ба ҷои ҳодиса тақрибан 10 дақиқа мегзарад. дар ин ҳолат якум чизе, ки пулис бояд муайян кунад, сабаби ҷиноята. маълум карда мешавад дар ҳол, ки сабаби ҷиноят ғорат набуд, яъне ки ҳама чизҳои Хейзер дар ҷош қарор доштанд.
аз ҷумла мешавад ҳолатҳое ки дар видео баъзе калимаҳоро ба забони русӣ мегем, баъд медурӯянд муаллимҳо менависанд тоҷикӣ бигӯем. Ман фикр кардастам ки кашелока чӣ хел баъд тоҷикӣ бигӯем. ҳатто ҳамиёни пулисам дар ҷои ҳодиса қарор дошт. баъдан барои из гирифтан пулис сагҳои махсусе ки бо бӯйҳо сару кор доранд ба ҷои ҳодиса меоранд, лекин мутаассифона ба ӯо кӯмаки калон расонида наметавонанд ин сагҳо. яъне ки аз ҷои ҳодиса танҳо бӯ мебурд ба назди меҳмонхона ва тамом. яъне маънои онеро дошт ки ё ин ки ҷинояткор ба меҳмонхона ворид шудагиай ва ё ин ки дар назди меҳмонхона савор шудагиай ба мошин ба чиз дигаре ки набоша, муҳим он астае ки пиёда шудагӣ нест. имконияти якума яъне ки қарор доштани ҷинояткор дар дохили меҳмонхонара коргарои меҳмонхона рад мекунанд. яъне ки соатҳои охири он рӯз ягон шахс вориди меҳмонхона шудагӣ набуд. пас ин маълум мешавад ки тақрибан аз назди меҳмонхона ҷинояткор ба мошин савор шудагиай. дар натиҷа пулис бармегарда ба ҷои ҳодиса ва шурӯъ мекунанд ягон из аз ин ҷо биёванд, лекин дар асл дар назди мошин ягон из дарёфт карда наметавонанд. ҳатто изҳои ангуштам набуд ва бисёриҳои шумо мумкин фикр кунед ки гилзаи тир мемонад ку гилзаша чӣ хел тоҷикӣ бигӣ. лекин не бародаро, на ҳама яроқҳо гилза мепартоянд. мисол мегирем револьвер. ва бале, дар аслам ҳамин хел мешавад. вақте ки тира хича дарёфт мекунанд, муайян карда мешавад бо натиҷаи ташхис ки ин яроқ буд маҳз револьвер Росси М873. акун чӣ гунае ки шумо диден, мувофиқи рафти таҳқиқоти муфаттиш якум қадама гузаштан, акун мегзаранд ба дуюм қадам, ки дуюм қадам ин ҳаст ҳадаф. дар якум қадам сабаб буд ки сабаб тасдиқ нашуд, яъне ки ғорат ё ин ки ягон чиз дигар набуд. тариҷа муайян кардан дар кораи ҳадаф чӣ буд аз қатли ин зан. яъне ки барои муайян кардани шахсияти ҷинояткор бояд муайян кардан дар кораи ҳадафа. ва савол ба вуҷуд меояд ки кӣ мехост чизира бо тавассути марги ин зан. дар рафти тафтишот пулис муайян мекунад аз наздикони Хезер ки вақти ҷудошавии уно хеле ҳам сангин буд. Стивен бо Хезер рафтори хеле ҳам бад дошт. ҳатто вақтҳое буд ки дар ин муноқишаҳо зӯровариам дида мешид ва баъзе аз чунин рафторҳо ҳатто рух додагӣ буданд дар вақте ки Хезер фарзандша ба назди Стивен меовард ва ё ин ки аз назди ӯ мегирифт. ва маҳз аз хотири ҳамин Хезер интихоб мекунад барои чунин доду гирифт истгоҳи мағозара ҷои одамдор боша ва бо ӯ ягон осебе нарасонанд. албатта ки дар натиҷаи чунин маълумотҳо пулис метавонад ки Стивена гумонбар кунад, чунки шахсе ҳастае ки ҳадаф дошт, ҳадаф фарзандшон. дар бораи рафтори бадшон иншам муайянай ва ҳамчунин ӯ ягона шахсе ҳастае ки охирон бор пеш аз маргаш Хезера дидагиай. дар ин лаҳза Стивен бо ҳамроҳии духтари наваш дар хонаи модараш зиндагӣ мекард. вақте ки пулис аз ӯ пурсон мешавад, албатта ки ӯ ҷиноята рад мекунад ва дар рафти ин суҳбат бо пулис ӯ хеле ҳам суханои бад нисбати Хезер мегӯяд ва мегӯяд ки сабаби ҷудо шудани уно духтари нави ӯ набуд, яъне ки маъшуқаш, балки зани бад будани Хезер буд. яъне бозам ин метавонад сабаби хеле ҳам сахттар шавад барои ӯро гумонбар ҳисобидан, ки тасаввур кунед бародаро, шахс мурдагие баъди мурдани ӯ чунин бадбинӣ нисбаташ дошта бошӣ ки ҳатто дар назди пулис ҳам суханои бад нисбати ӯ бугӯӣ. бале, мисли ки пулис фикр мекунад, бисёриҳои шумо ҳам метавонед бигӯед ки маҳз ҳамуна гунаҳгор дигар ягон ҷои тафтишоташ нестай баранд маҳкамаш кунанд. лекин бародар, агар ки ин барнома чунин осон мебуд, ин ҳодиса чунин осон мебуд, мо дар бораш дар ин барнома гап намезадем. ва бо сабаби дигаре ки ӯра бозам сахттар гумонбар мекард, оне буд ки ӯ ҳамеша мехост фаҳмад ки кай фарзандша ба назди ӯ бармегардонанд. яъне ки баъди марги ҳамсараш фикр мекунем, ҳамсараш мурд, фарзандаш бо ӯ нест, магар не, фарзандша бармегардонанд бо назди бобову бибии аз тарафи Хезер, падару модари Хезер. Стивен оилаи Хезера бозам сахттар нигарон мекунад вақте ки ваъда мекунад ки ҷанозаи ӯра вайрон мекунад. албатта ки дар натиҷаи ҳамаи кор Стивен 100% гумонбар буд барои пулис, лекин агар ки мо мантиқӣ фикр кунем, мо набояд Стивена гумонбар ҳисоб кунем. барои чӣ? барои он хотире ки шахси чунин кора кардагӣ ин қадар кушоду равшан худша намефурӯшад. тасаввур кунем ки шахсе ки айни замон қатл кардагӣ боша, нисбати қатл шуда суханои бад мегам агар дар назди пулис? Не,
او برعکس میپوشونه، یک خیلی گپ میزنه که او را گمانبر نکنن و یا اینکه تهدید میکنه که جنازه‌ش ویران میکنه. نه البته برعکس چنین آدما به مثلی که در تمام جنازه ها ممکنه شما بینین گریه ها با چشمان قاق همین کارا میکرد اگر که گناهگار میبود. بعدا معین کرده میشود که در ایستگاه دوربین های نظارتی بدن، لیکن تنها ثبت ها از دو تای او را میشید که در این حادثه استفاده کنی. دوربین ها دو نمودی کار را انجام میدادن، یکیش یک جا را تنها ثبت میکرد، دیگرش باشه با چپ و راست میگشت. یک خوبی داره که تمام جا را ثبت میکنه، بعدش اونی هسته که در حالتی که طرف چپ ثبت کرده است طرف راست از نزد چشمی او دور میشوه یا اینکه برعکس. و در ثبت این دوربین دیدن نمیشید چگونه آمدن خضر، لیکن آمدن ماشین استیون ثبت شدگی بود. وقتی که دوربین از اون رو میگردونه و بعدا با نزد او میگرده، الکی دیده میشید که در این حالت ماشین استیون در نزد ماشین خضر قرار داره. بعد یک چند دقیقه دیده میشود که چگونه ماشین استیون ایستگاه مغازه را ترک میکنه. در این لحظه کامera از خضر باز رو میگردونه. دفعه دیگر وقتی که با نزد او میگرده دیده میشید که به نزد ماشین خضر یک شخص نزدیک میشود. بعد چی کامera برو میگردونه از او. هنگامی که باز به نزد خضر برمیگرده، الکی در این وقت دیده میشید یک چیزی افتیده را در نزد ماشین خضر. در ثبت این کامera خوب دیدن نمیشود چون که صفتش خیلی هم پست بود. از نتیجه این حادثه شما میتونید فهمین که چیزی افتیده در نزد ماشین خضر این الکی جسدی او بود. از چگونه‌ای که گفتم در اینجا تنها دو دوربینی بود که برای پلیس استفاده کرده میشد ثبت‌های او. دوم دوربین آن گونه‌ای بود که تنها یک جا را ثبت میکرد و در این ثبت دیده میشود یک شخصی که وارد میشود به همون راهی که به نزد خضر میبره و بعد یک چند لحظه برمیگرده. در ثبت این ویدیو خوب دیده نمیشود روی این شخص، لیکن یک رفتار غیر عادی داشت. همین گونه راه میگشت که گویا زانوهاش را خط نمیکرد. و فراموش نمیکنیم در اول که این جنایت شاهدانی خیلی هم زیاد داشت و او این شخص همین گونه معرفی کردن و مثل یک شخصی سفید پوستی خرابی خردککی نه اونقدر بلند. خردکک خودش نه اونقدر بلنده هم خیلی. و همچنین شاهدا درباره موی سری او گفتگی بودن که خیلی هم موی سری بلند داشت و موی لب. و در اساس نقل شاهدان انا که بو میگن که بو تاجیکی بگوید ربات چه تاجیکی بگه من فترابот میگن، یعنی که رسمی رباتی اونهانی بگیم شه. چهره نگاری عکس ربات تصویری گمانبر، یعنی که مخصوص رسمی هسته که در نتیجه نقل شاهدان آرایش داده می شود و این میگن فترابot، لیکن این ربات نیست برادر، این رسمه. التماس در کامنتاریا همین چطور پرتوین بعضی چیزهای هسته که نمیشه و چخه ما فترابot تاجیکی بگم، فوتوش میشه تاجیکی بگیم رسم، ربات چه تاجیکی بگم. روز ما متن ویدیو برام کنیم لیکن این نتیجه با پلیس ها پسند نمیآید، به خاطر آنه که این فترابot با گمانبر شده تماما مانند نبود. دشوارتر شدن این پرونده خیلی هم نزدیک بود، لیکن در این لحظه پلیس کمک میکنه یک شاهدی دیگر. چگونه که در بالا قید کردیم در نزد این مغازه مهمانخانه بود و یک روز پیش از این حادثه قتل خضر در این مهمانخانه یک راننده ماشینی بارکش جایگیر می شود. بعدا او در تلویزیون در آینه نیلگون خبر درباره مرگ خضر میشنوه که در همین لحظه یک چیز در خاطرش میزنه که پیش از مرگ او مشاهده کردگی بود، یعنی که او سیگار کش خیلی هم سخت بود، لیکن سیگار کشیدن در داخل مهمانخانه قطعاً منع. برای انجام این کار او به بیرون میبرآمد. روزی که بعدش به قتل رسانیده میشه و خضر به بیرون میبراید و یک چیزی را مشاهده میکنه که برای او غیر عادی بود و اینکه جالب، یعنی که مردی که در داخل ماشین او میبینه خیلی هم مانند بود با همون فترابoتی که در خبر توسط تلویزیون او دید. و این مرد چیکار میکرد در داخل ماشین؟ قرار داشته در ایستگاه مهمانخانه از داخل ماشین رسم میگرفت ایستگاه مغازه را. بله، در داخل ماشین محض قاتل بود و یک روز پیش از اجرای قتل رسم میگرفت جایی را که بعدا در اونجا قتل رخ میده. لیکن فکر میکنه که چی چیز جالب این شاهد به پلیس رسانید،
یعنی که همون روی را دید که بینم میدونن خچون لیکن گپ درباره اون نیست. گپ درباره اون هسته که این شخص میتونست تمغه ماشین او را با پلیس بگه. این بود فوردی سفیدی F150 و این ماشین یک چیزی فرق کننده داشت. محض همون خطای سیاهی که شما میبینید در رسم. وقتی که مفتش نقل این شاهد میشنوه درباره ماشین، به خاطر او میزنه چیزی که یک کمتر پیشتر دیدگی بود در خانه شخصی که از روی خط گمانبر شده ها خطش زدگی بودند. در خانه استیون، انیقترش خانه مادر او که او در خانه مادرش زندگی میکرد. پلیسا اجازت نامه میگیرن برای تفتیش کردن این ماشین، یعنی که اوردر. اول توجیکش گفتم برای همین خاطر داکومنت خطاگی ننویسین. اجازت نامه بگیم اگر بسیاری سوز نمیفهمه که اجازت نامه از کی مخصوص اجازت نامه از سود گرفته میشه تا اینکه ماشین یک شخص تفتیش کنی. تا هم تو حق نداری اگر پلیس هم که باشی رفته ماشین یک شخص تفتیش کنی، حتی اگر او گمانبر هم باشه باید سود خلاصه براره که میکنی یا اینکنی. وقتی که چون اجازت از سود گرفته میشه پلیسا تفتیش میکنن این ماشین و چیزهایی که در داخل او دریافت میکنن 100% شهادت میداد از آنه کی. حالا شما میگین که بله استیون این بود قاتل، اون گمانبر بود لیکن و رسمی فترا بود با او مانندم نبود. میتونیم بگیم که در اینجا بود دشوار میشوه. نه، یک چیزش خوب فهمیده میشوه که ایزهایی که از داخل ماشین دریافت میکنن این ایزها شهادت میدادن که قاتل در داخل همین ماشین بود. قاتل کسی بود نبود فرق نداره، در داخل این ماشین بود. و یا اینکه از جای حادثه حداقل محض به همین ماشین فرار کردگی. اکنون در این حالت چیکار میکنین؟ شما فکر کنین اگر که مفتش باشین شما شخصی را گمانبر کردگی بودین که بعداً از فکرتان گشتین، لیکن بعداً در داخل ماشین او ایزهای دریافت میکنین که شهادت از آن میتیه که قاتل در داخل همین ماشین بود. سوال کی را باید که شما دستگیر کنین و پشتی پنجره کنین؟ ممکنه که بعضی ها بگن که صاحب ماشینه، لیکن در کشورهایی که قانون وجود داشته باشه اگر پلیس ها مفتش ها در اصلا باید کار کنن، سود وجود داشته باشه، بازم باید که این فکر تصدیق کنن. یعنی که این تصدیق نیست که استیون گناهگاره. از همین خاطر برای تصدیق کردن، برای بازم 100% باور کردن استیون با بازپرسی دعوت میکنن تا اینکه مجبور شوه و نقل کنن. یعنی که در سوید مونده مجبورش کنن نه، بازپرسی بگذارونن یگون خیل موین کنن. وقتی که را با بازپرسی دعوت میکنن با او نشان میتین ثبت های دوربین های نظارتی را و همچنین مردی را که با موی سری خیلی هم بلند و موی لب در اوجا دیده میشود. و این زمان شما میتونید ببینید خیلی نوار از این بازپرسی. یعنی برای چی حالت استیون چونین میشه وقتی که این نوار را میبینه؟ یعنی که او میشناخت این شخصه. این مردی موه بلندی موی لبداری قاقله قد پستی خرابک بود مادری او. چی؟ Это невозможно. گفتم این برنامه با گردش پرپیچیدگی. اگر که پسند باشه برای خاطر لایک فراموش نکن تا اینکه دوام بیاوه. دیگر برنامه هاش در نظر دارم. یعنی که برای بردارو قاتل مادری استیون بود، یعنی که خشتومنی خیزر. شما چی فکر دارین؟ میتونید که این مادر شما باشه؟ من فکر نمیکنم که او باشه. امیدوارم که او نیست. من ایره نگفتم، من گفتم میتونه امو باشه. من فکر نمیکنم. البته که او فعلی غضبی داره، لیکن چونین کار. بیاین حالا ما نوتبوک ما میارم و ما میبینیم نوتبوک چه ترجمه کنیم بردارو با توجیکی. یعنی که بردارو ما چونی سوالو در همه نمیتیم. ما میدونم چی گفتم. همین موضوع ها را قید کردم در همینجا. برای چی؟ برای خاطری که با میگم که بعضی معلمه ها هستند میبروین یک برنامه ای که ساعت داشته باشه اگر در همونجا برآمد کنی، ساعت برآمد کنی، یک کلمه ای میوان که در زبان ما نیست. من نمیتونم بگم که با دیگه زبان گفته ای در زبان ما نیست. بعدا می نویسن که تاجیکی گبزه زبان تاجیکی را پایمال کردی. برای اول تاجیکی را یاد بگی بعد بیو برنامه کن. همون دام میگم. ما در نوتبوک بنویسین ترجمه شما همین مثال چه بگم؟ نوتبوک تاجیکی چه بگم؟ نوتبوک اساس خیلی بگیری خودش هم نوتبوک ای ما یک دفتر میتونیم بگیم. بعضیا فکر میکنن که نوتبوک ای کلمه انگلیسیه، لیکن در اصل با انگلیسی نوتبوک ای لپتاپ میشه. روسو نوتبوک میگن.
ахади калимаи ноутбук русҳо гирифтагӣ истифодаш мебаранд ба ҷои компютерҳое ки чӣ гуна ки дар назди ман мебинӣ. Не ки дар асл дар Англия ин гуна компютерҳоро ноутбук намегӯянд, лаптоп мегӯянд. Анака шумо бигӯед ки ба тоҷикӣ чӣ бигӯям амира. Хоб дар инҷа муфаттиш мега ҳоло ма ноутбук ма меорам ва мо тамошо мекунем. О худои ман. Ана барои чӯ ба ман занг зада ва гуфт ки ман бояд карсина бигирам. Бинен и ҳамуай бо ниқоб гуфта бародаро мӯи сару мӯи лаб ки мондагиай тағйир додагиай чеҳраша. Ин танҳо расми рассомай дар асоси нақлҳои шоҳидон. Бале агар ки мӯҳу мӯи лабша бигирем кияи? О худои ман. Биниш ранги бини ҳамуай. яъне ки дар я ҷолибияташ мумкин дар шумо рафти хиди таҳқиқот бошад, чунки ин барномаро шумо маҳз таҳқиқотша тамошо мекунед. яъне ки пулисҳо вақте Стивена даъват мекунанд, ӯро гумонбар намекунанд. ӯ аллакай медонистанд ки ин кора модараш кардагиа, лекин тавассути ӯ мехостанд ки бозам фикршон мустаҳкамтар шавад. акун савол, пулисҳо дар дохили мошин чӣ дарёфт карданд ки чунин фикр карданда ба ӯ кӯмак кард? Вақте ки пулисҳо барои тафтиши ин мошин иҷозатнома дарёфт карда ва дохили ӯро тафтиш карданд, як чанд донаҳои мӯҳҳои дароз дарёфт карданд ки ин мӯҳҳо сунъӣ буд. яъне ки мӯҳҳои сунъӣ аз ҳамун мӯҳҳое ки ина биё ишам тарҷума кена ки ман дар видеои баъдӣ чунин калимаҳоро тоҷикӣ бугум. Парик, яъне ки донаҳои мӯҳҳои сунъӣ дарёфт карданд ки ин мӯҳҳо аз парик буд. ака ман дар бигем ки парик ачхе тоҷикӣ бугум. баъдан дар рафти ба хулосае меоянд ки расме ки дар фотаробо дидан бо мӯҳҳои баланд, ин на ин ки мӯҳҳои баланд аст, балки парикай. лекин на танҳо ин, балки дигар нуқтаи муҳимам буд. оне ки дар чамбараки мошин ва тахтаи рақамнишондиҳанда бигем акиша, яъне ки приборни панел бародаро изҳои порих. яъне ки чунин изҳои порих дар чунин ҷойҳои мошин танҳо тавассути чӣ метонистанд бигзаранд? Тавассути даст, тавассути дастони шахсе ки тир холӣ кардагиай. дар дастҳои ӯ чӣ гуна ё меафтанд? Дар вақте ки агар ки ӯ аз яроқ истифода кардагӣ бошад. фаромӯш кардан дар кор нестае ки модари Стивен, яъне ки Ҷоанна, шумо дар рӯи экран мебинед, дар аввал ира ҳамчун гумонбар ҳисоб мекунанд, лекин ӯ далили пешниҳод мекунад ки ӯро аз ин рӯйхат тоза кунанд. яъне ки ӯ як суратҳисоб нишон медиҳад аз як тарабхона бо номи Венди. ва дар ин суратҳисоб вақт буд соати 19:19. ахезер бошад тақрибан ба хат расонида шудагӣ буд соати 18. яъне ки модари Стивен чӣ гуна далил пешниҳод мекунад ки ӯ набуд. яъне ӯ мегӯяд ки аз ҷои ҳодисае ки хезера ба қатл расонидан, ӯ наметонист дар чунин муддат биёя ба ин тарабхона, яъне ки дар 1 соату 19 дақиқа. албатта ки дар аввал муфаттишҳо ба суханҳои ӯ бовар мекунанд ва гуфтаҳои ӯро тафтиш намекунанд. акун Ҷоанна, яъне ки модари Стивен, вақте ки гумонбар мешавад, пулисҳо маҷбур буданд ки гуфтаҳои ӯро акнун тафтиш кунанд. дар асл яъне ки муайян карда мешавад ки аз истгоҳ то тарабхонаи Венди ки аз уҷа суратҳисоб дошт Ҷоанна, дар 55 дақиқа мешавад ки рафта бирасӣ. яъне ин маънои онеро дошт ки Ҷоанна 100% вақти дошт ки хезра ба қатл бирасона ва баъдан ба тарабхона рафта аз уҷа чек бигира барои далил кардан дар худаш. яъне ки духтар ба қатл расонида шудагӣ буд соати 18, суратҳисоби Венди аз тарабхона соати 19:19, раҳ боша 55 дақиқа дар бар мегира. ин маънои ӯро дорад ки дар инҷа мо зиёдати 24 дақиқа дорем, ки дар 24 дақиқа озодона ӯ метонист ки ин қатла анҷом бития. вақте ки пулис бовар мекунона ба Стивен ки ин модари ӯай ва ӯ худшам бовар мекуна, баъдан ба ӯ пешниҳод мекунанд то ки ба модараш занг зада дар рафти суҳбат ҳамин хел шавад ки ӯ ба гуноҳи худаш иқрор шавад. ман худи ҳозир аз пулис баромадам. ӯ ба ман намоиш додан навора. баъд дар уҷа як кас ранги ту буд. чихе акма? ача барои чӣ кора карди ту? ман накардам ира. ача ин хела ту дамонам буд. ва ту гуфти маему? о, алай ҷон бугӯ шавмара меян меқапан. акун дар ин лаҳза худи Ҷоанна дар бозпурсӣ буд. албатта ки дар аввал ӯ гуноҳи худша иқрор намешавад. ва якум саволе ки аз ӯ мепурсанд ин оне буд ки оё ӯ тапонча дорад.
бигзор пурсем, шумо яроқ дорен? Не. лекин баъдан чӣ гуна муайян карда мешава, ӯ рӯша сиёҳ мекард. Шавҳари пешинааш тасдиқ мекунад, ки ба ӯ револьвер туҳфа кардагие, ки ин буд тамғаи рости М873. чӣ гунае ки тавассути тир муайян кардагӣ буданд намуди ин яроқа. акнун ҳодиса чунин буд. ҷоана барои содир намудани ин ҷиноят хуб омодагӣ мебинад. либосҳои мардонагӣ, парик ва мӯйлаб харидорӣ карда, як рӯз пеш аз ҳодиса истгоҳа сурат мегирифт. рӯзи қатл боша, вақт ва ҷора медонист, ки дар уҷа Хезр қарор мегирад. баъди оне ки Стивен ба назди Хезр меояд барои фарзандша додан, ӯ интизор мешавад дар канор. вақте ки Стивен фарзандша месупора ба Хезр ва аз ҷои ҳодиса мерава, модари ӯ ба назди Хезр омада ба сари ӯ тир холӣ мекунад. баъди чӣ аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. ва ин корро порухои дар мошини ӯ дарёфт карда тасдиқ мекарданд. а он далиле ки тир аз бадани духтар дарёфт карда мешавад, ки ҳамин гуна тире буд, ки аз чунин яроқи ӯ дошта истифода шудагиай, инам боз як далел ба зарари ӯ буд. баъдан расми Ҷоаннара ба шоҳидони худи ҳамун истгоҳ нишон медиҳанд. касе ки ӯра дидагӣ буд мегӯяд, ки бале, ин ҳамун мард буд, танҳо бо парику мӯйлаб. барои ҳадафи қатл, чӣ гунае ки дар аввал гуфтем, бояд ҳар як кор ба худаш ҳадаф дошта боша. албатта ки аз гуфтаҳои худи ӯ маълум нест, лекин мо аллакай метавонем фаҳмем, ки ин бадбинии шахсӣ нисбати Хезр ва сабаби асосииш ба даст овардани кӯдак. аз чӣ мо чунин хулоса мебарорем, ки чӣ гунае маълум мешавад баъдан, вақте ки Стивен Карлсона, яъне ки фарзандшона мегирифт дар рӯзҳои истироҳатӣ, танҳо модари ӯ, яъне ки бибии Карлсон, Ҷоанна бо ӯ вақт мегзаронд, на ин ки Стивен. яъне ки барои Стивен ягон аҳамият надошт фарзанди ӯ, лекин барои модараш на. барои модараш хеле ҳам набераш қадр дошт. дар натиҷа соли 2011 суд Ҷоаннара ба куштор гунаҳгор медонад ва ӯра ягумра пушти панҷара мекунанд. дар бораи Карлсон боша, ӯра ба падараш наметиҳанд. ӯ то ҳол ба воя мераса дар назди бобову бибии аз тарафи модараш. дӯстон, фикр ақидаатонро дар коммент дастнавис кунен. ин қисмати видео бема баромад ба хотири оне ки корти камераи ма пур шуд ва нахостум ки корта иваз кунам, ҳамин хеле давомиш додум. видеои нав интизор бошен. агар бихоҳем ки зудтар барои ранги дофари пешина моҳош қатъи интизор нашавем, пас лайкотонро фаромӯш накунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Police Snellville. Police Snellville. Police Snellville. Police Snellville.